Yo, Sayud, Fit, Maya баъди чанд моҳи гузашта фаҳмидим пиштиву чашмои химори лаънатит чӣ сирри асроре доштай. гӯш кун. давраи мактаби сарм хамакта мерафтум ахири мактабам расид маркази теси мерафтум ми ҳаёти ду рӯза ба бачае рӯпарум кар рӯз то рӯз гап зада ҳаёти мара дигар кар бани мо меҳр пайдо шид ваъда додем ҳамдигарда ки то ахир мемонем да бари ҳамдигарда рӯз то рӯз меҳри зиёд рӯзои ширин доштем бари ҳамдигарда будем барқаскорӣ надоштем рӯзои ширин мегузашт бани мо романтика буд ҷанги разбор ҳақорат мо байни мода набуд хостаи ту буд ки ма маркази тести супорум оянда духтур шуда ба назди ту бар бигардам ту фармацевта буд кадим мехости ма ҳамширашам баъди хатми таҳсилим хизмати оҷай ту дашам лек тақдири номархостаи ма буд ту нашид ту мехости ҳамширашам лекин афсӯс ки нашид тақдир дига чӣ вибр кар раҳи мо ай ҳам ҷудо шид ихтисоси ма дига чӣ барқаскорияй ту сар шид баъд вохирӣ ба дугонам таи домон оварданат соати 12 шаб таи борон да гаштанат ҳарду мара занг мезадем ки берун буро майхона соат 12 шаб буд иҷозат надодан мара гуфти ай балкон нигоҳ ки дугонат қатъи хушбахтум да назари ту пас будум неки пасти тура дидам имшаб бо хоб накардам навистам дар рӯи дилма имшаб бо ёд кардам чашхимори лаънатима ба ӯ чашмакои химориш мара фиребам кад ишқи пок нисбаташ дошам неке таи хокаш кад гуфтам чашмои химориш чӣ сирри асроре дора неке дил бовар накард бовар кард чашмои химора ҳишм барош мерафт вақте тарафам механдид саёд имрӯз пушаймонай ай рӯзе дар ту ошиқ шид пишти чашмои химора ду қадар сирри асрор тухми саг ба 800 сол нестим дар кор майли ма ғам бихӯрам ғамои тӯи беномуса майли овора бигардам ай ғами тӯи даюса бу чашмои уқобид мара шикор карда тонист лаънат ба чашмои химорат ки гирёнам карда тонист хаста шидам ай ҳаёт вақте рафти ай барам саёдера гӯш кардести саёди пешина нестам ирӯзо ғам дорам ай пишти чашмои химортай сабаби пир шиданаму чашмои лаънатитай гуфтум бо дӯстдорид кунам болои иқа коре карда номус иҷозатам надодо бар падарат лаънат бу чашмои химорит ба дидан химорӣ ай пишти ӯ чашмои лаънатит чанд қадар ҷазирӣ ай ба иқа корӣ кардат ҳамиқа гапат мегум дига корат надорам тера ба худо меспорам